Салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТГ. Гюндаган расман ба Барселона пайваст. Реаксияи мухлисони Реал. Ду футболбози дигар метавонанд дар сафи нуриҳо бозӣ кунанд. Арнау Тенас баъди 13 сол тарки Барселона мекунад. Хави барои ҳайати мураббиён маблағи бештар талаб дорад. Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш мекунем. Лутфан обуна шуда лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона бо Арнау Тенас ки аз даста ҳамчун агенти озод меравад хайру хуш кард. Дарвозабони 22 сола ин хабарро тасдиқ мекунад. Суханони дарвозабони ҷавони Барселонаро Фабрицио Романо низ пост кардааст. бале, ман Барселонаро тарк мекунам. Даста тасмим гирифт бо ман шартномаро тамдид насозад. Ман инро тасдиқ мекунам. Ҳамааш тамом. дар айни замон Тенас дарвозаи дастаи ҷавонони мунтахаби Испанияро дар Евро ҳимоя мекунад. Пас аз танаффуси байналмилалӣ дарвозабон интизор меравад ки ба бошгоҳе ҳамроҳ мешавад ки дар он ҷо рақами аввал бошад. Арнау дар ҳайати Барселона то ин дам даъват мешуд, вале ҳамеша интихоби сеюми сармураббӣ буд. ӯ фурсати баромади хуб карданро дар дастаи асосӣ қариб ки надошт. дар мавсими гузашта Тенас дар ҳайати ҷавонони Барселона 30 бозӣ анҷом дод ки дар он 27 голро ба дарвозааш сар додааст. дар 15 вохӯрии дигар бошад дарвозабони испанӣ дарвозаашро аз голҳо эмин дошта тавонист. Тенас аз соли 2010 13 сол аст ки дар системаи Барса буд. ба фикри шумо аз ин таланти ҷавон даст кашидани Барса кори дуруст буд ё не? баъди сармураббии Барселона шудани Хави, дастаи Барселона ба куллӣ тағйирёбиро пеш гирифт. нақши ӯ дар овардани бозингарони ҷадид ҳам назаррас буд ва Хави бо ҳайати ҷадиди худ тавонист ки аллакай соҳиби ҷоизаҳои нахусти худ гардад. акнун байни Барселона ва Хави барои тамдиди ҳамкорӣ гуфтушунид рафта истодааст, вале Хави талаб дорад ки дар шартномаи нав на танҳо маоши ӯ, балки аз дигар мураббиёни даста ҳам баланд бардошта шаванд. аммо ба ин чиз Барселона розӣ нашуда истодааст ва даста мехоҳад ки Хави аз ҳисоби маоши худ ба дигар мураббиён иловатан маблағ пардохт кунад. ба ақидаи аксари коршиносон ин чиз метавонад ба нофаҳмӣ байни Хавию роҳбарияти даста бурда расонад ва ба қарори Хави оиди ояндааш таъсире дошта бошад. ёдовар мешавем ки Хави бо Барселона то тобистони соли 2024 шартнома дорад. оё омадани Хави ба Барса дастаро мусбатан таъсир расонид? Барса ба Парехо пешниҳоди расмӣ кардан мехоҳад ва боз собиқ бозингари худ Ромеоро ба даста овардан мехоҳад. ба гуфтаи Жерар Ромеро ки хеле боэътимод аст, Барселона аввалин пешниҳоди худро барои Дани Парехо ирсол кардааст. нилнориҳо ба Парехо пешниҳоди яксола ва имкони боз як сол тамдид карданро пешниҳод дорад, аммо нимҳимоятгар шартномаи 2 сола талаб карда истодааст. Ромеро изҳор медорад ки Хави аллакай бо Парехо дар бораи гузаштан ба Барселона суҳбат кардааст. агар Барса футболбози 34 соларо ройгон ба даст дорад, онҳо барои ҷалби Ориол Ромео бо маблағи тақрибан 5 миллион евро ҳаракат хоҳанд кард. Хави ба ҷои Серхио Бускетс ҳар дуи ин нимҳимоятгаронро овардан мехостааст. Ромео нимҳимоятгари пурқувват аст. футболбози 31 сола дар Барселона реша дорад ва Ла Масияро соли 2009 хатм кардааст. охир чӣ дар кор бошад ҳамин қадар пенсионерҳоро овардан? дастаи нав сохтаният пас аз кадрҳои академияи даста истифода баред? ҳамин хел не? Илкай Гюндаган ба Барселона гузашт. акнун расман нимҳимоятгари олмонӣ дастаи Хавиро дақиқ тақвият медиҳад. биёед ба сабки бозии футболбоз нигарем. Гюндаган бозингарест ки қодир аст дар ҳар мавқеи хати нимҳимоя бозӣ кунад ва таҷрибаи беназири якдигарфаҳмӣ бо якчанд мураббиёни машҳурро низ дорад. Илкай қодир аст ки дар нимҳимоя дилху нақшеро иҷро кунад. бо роҳбарии Пеп дар Манчестер Сити Илкай ҳам такмуҳоҷим, ҳам нимҳимоятгар ва ҳам тақвиятдиҳандаи хати ҳамлаи дастааш буд. аз унқ ба ҷаримагоҳи рақиб меравад ва бо суръати баландаш ба ҳамла
ҳамла пайваст мешавад. дар нимҳимояи кунунии барселона илкай бозингаре аз ҳама мақсаднок ва хатарнок барои рақибон хоҳад гашт. дар мавсими гузашта илкай Гюндаган тавонист ки 53 маротиба ба дарвозаи рақибон зарбаҳои дақиқ занад. фикр намекунем ки хави Гюндаганро барои ҳамла ба ҷои Левандовски истифода барад, вале ин ҳам яке аз вариантҳои ҳайати барса шуда метавонад. ҳадди аққал қобилияти пайваст шудан ба ҳамларо истифода бурдан мумкин аст. дар ҳар сурат илкай бозингари сатҳи ҷаҳонӣ аст ки новобаста аз мавқеъ ва нақш дар майдон дастаро дақиқ тақвият медиҳад. баъзе мухлисони Реал дар асл бар ин назаранд ки Барселона хатои бад карда илкай Гюндаганро ҳамчун агенти озод имзо кардааст. бо тамоми эҳтиром ба Гюндаган, аммо ман инро барои барса имзои хуб намебинам. ба онҳо бозингарони мавқеъҳои дигар лозим буд ва ӯ аз Де Йонг ё Педри чандон беҳтар нест. ман намефаҳмам ки чаро мухлисони барса аз имзои футболбози 32 сола хушҳоланд. Беллингем 19 сола, Гюндаган 32 сола аст ва ҳамеша дар сояи Крос буд то он даме ки аз мунтахабаш рафт. пас аз 3 сол Гюндаган дар Арабистони Саудӣ ва Беллингем ҷоми Лигаи Чемпионҳоро ба даст меорад. мо мухлисон танҳо ба он умедвор ҳастем ки бо омадани худ Гюндаган музеи ҷомҳои Барселонаро пурратар месозад ва даҳони рақибонро бо натиҷаҳояш мебандад. фикри худро оиди ин футболбоз дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро منتظر باشد.